Салом духтаро, иншалло ки хубен. Мо ҳам алҳамдулиллаҳ созем назем. Ҳаматон хуш омадем ба канали мо. Духтаро, ма тайёр шудам, балниса рафтестам. Ёсамина ябор барем рентген кинем, чиш мегам. Салом занҳо ва донишҷӯ духтаро. Ман имрӯз шуморо боз қатъиян ами хоҳаракам шинос мекунам, ки дар компанияи атомӣ кор мекуна, мехоҳад шуморо ба кор даъват куна. Кор дар хона тариқи телефон. Ай духтаро, дар шумо фақат телефону интернет дар кор, ай тамом. Шумо сум расход намекунед. Компанияи атомӣ корейский компания, ай духтаро, шумо дар як сол 2 маротиба харид мекунед, тамом. Яъне ки дар 6 моҳ як бор, дар 6 моҳ як бор, дар 2000 рубли русӣ харид мекунед, тамом. Балотон намесӯза, айзвания намеғалтен духтаро. Духтарои хушрӯи ма, пас фурсат аз даст натен. Бидроен қатъиян хоҳари беҳтарини ма кор кунен. Орзуҳоятон ки амалӣ нашуда, ба компанияи атомӣ амалиш кунен духтаро. Касе ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестай, хоҳари ма тайёрае ки корро дар шумо бифаҳмона ва чӣ хел роҳи пул кор кардана дар шумо ёд бита духтаро. Ҳеҷ чӣ қинӣ надора, осонае кор духтаро. Ма боварӣ дорам ки кор дар шумо маъқул мешава. Бисёриятон савол метен ки дар Германия бошем, дар иҷа бошем, мешава. Дар ҳамаи ҷо духтаро мешава. Дар ки ҷое бошен мешава. Фақат хоҳиши кор кардан дошта бошен, тамом. Касе ки кор кардан намехоҳад, ширкати атомӣ барои харобшавӣ, барои фарбешавӣ, барои доғи рӯ, барои рехтани мӯи сар, барои тамоми дард даво чӣ дора? Дору дора духтаро. Шумо метавонед заказ кунед, хоҳарҷон ба шуморо роӣ мекуна. Ҳатто касоне ки фарзанд надоранд, аз ширкати атомӣ дору заказ кунед. Аввалаш Аллоҳи меҳрубон, баъдан доруҳои шифофармои атомӣ шумода кӯмак мекуна. Иншолло ҳам шифо меёбед ва ҳам фарзанддор мешавед. Касе ки аз канали ман меравад, салом расонед, беҳад хурсанд мешавам азизони дилам. духтарои хушрӯи ман, ман иҷа миннатдорӣ ма ба ҳамаи шумо мерасонам, ки мара дастгирӣ мекунед, тамошо мекунед ва навори динагинара беҳад хушрӯ тамошо карден, дастгирӣ карден ва суханои хуб нависонден. Ҳамаи шуморо аз барои Аллоҳ дӯст медорам. Беҳтаринои мани шумо подписчикои ма дигар хеле бадан, беҳад инсонои хубем ба худо. чанд хай миннатдорӣ кунам камай, ҳамаи шуморо дӯст медорам. Самин хайр гап боша. беҳтаринои ма иҷада рафтам. Аввал ай Душанбе сити пул снимат кардам, баъдан Қараболо рафтам. Тамошо кунед, шумо да сёмка кардам. Касе ки ай тарафҳои Қараболо ай раҳои хонаҳотонро тамошо кунед. ҳаматон дар тамошои хуб. Подписчикои меҳрубони ма, ман ҳамаи шумо миннатдорам. Раҳмати Аллоҳ ки канали маро интихоб карден, тамошо мекунед ва то ҳозира бо моен. Меҳмоное ки нав обуна шудагиай шуморам шумодам раҳмати калон. Иншолло ки то охира бо ман мемонед ва видеои маро ҳамаша дастгирӣ мекунед. ҷада духтаро, ма чанд солае ки тарафи Қараболо нарафтам. хе хонаакҳои хушрӯ шудагиай, беҳад аҷоибаки хушрӯ шумода навор кардам. шояд ягон таҳаккуд хонатонро мебинед, хурсанд мешавед духтаро. анам хали духтаро. Ёсамина баъди оператсияш 2 бор бурда будем, нишонаш дода будем. Даму врач ки оператсияш карда буд, бо хостам ки дар дигар ҷо бо нишонаш будам. бо бурдум да Қараболо нишонаш додам. гуфтам ку чиш мегӯянд ки не ҳичи надоштай, соз будай, худоро шукр. хаяка ӯ то чанд қара мегӯяд ғам мета, дард мекуна, чӣ мекуна мега. хай хушрӯ нигоҳш кунед, хунукш назана мега, фақат маска куна мега. нам хали ҷада аллакай мо да Қараболо расидем. беҳад балнисаи хушрӯ кардиянд. аввал хали калони бад набуд, ҳозир калон шидаям. хай ҳама ҷо здания балниса. мо ҳамҷаш даромадем, шоирае чиай, ҳамҷаш даромадем. 100 сум пули рентген супоридем. ҳам очират бисёр буд ки хай ба 1000 очират мо расид. ровардем ша.
иҷада боша азизони дилам, аллакай мо балниса биромадем. духтаро таксида мешинӣ, ҳама хел сахти ҳай мекунад, ки бо мардакҳои калонаш намешинӣ, мегӯяд ки хай мардаки калонай, хай оста ҳай мекунад, беҳад безебай мекунанд мошинора. Намедонам, мегӯяд ака оста ҳай, хай ман мардаки калонда шиштам, ки хай оста ҳай кунад, чӣ ҳай кунад. Хоҳар мегӯяд ман оста рафтаистам, мегӯяд бовар кун, беҳад метарсӣ, мегӯӣ ҳози ҳамин авария мекунада, беҳад ҳамаш сахт ҳай мекунанд, хиёл мекунам. Вабше намефаҳмам баъд ҳамин мошини раҳ ягон ҷо бирам. Беғарзи ҳамин шавҳарам хиёл мекунам ҳама сахт ҳай мекунад, хисрмам ҳам сахт ҳай мекунад. Дар мошинаш мешинам, мегӯяд дар назарат метовад, лекин дар назарам наметовад. Хайнам хеле духтаро, ман мехоҳам, ки ҳамин шофёрҳо ҳалол ҳай кунанд, соз ҳай кунанд, оста. Мисол гӯдаки майда қатъӣ як ҷода меравӣ, мезанӣ, ягон чӣ мешавӣ, ба худо мекоҳам, мерам ягон мардаки калонда мешинам, ки хай оста ҳай кунад. ё ки агар такси заказ кунам 33, мегӯям, ки ягон мардаки калона рӯй кунед. Ба худо ӯ мардакҳои калонаш бо айёшош дар мезгаронанд, сахт ҳай мекунанд. Хай анам хеле гап хабаро. Ҷода боша, аллакай ман бозор рафтам, бозори фаровон харид кардам, чизое дар кори ман гирифтам, хона рафтаистам, шумода навор кардам. Касе ки қирғана ёд кардагиай ватани азиз монад, тамошо кунед. Каме ҳам боша, фикр мекунам хирсанд мешед. Подписчикҳои меҳрубони мама, комментариҳои ҳаматонда ҷавоб надодам. Иншолло ки бекор шам, комментарияи ҳамаи шумо дар ман ҷавоб метам. Шумо ягонтат хафа нашавед, барое ки ягон подписчик менависад, ки апай қа навистиму ҷавоб надод. Кай ки ман бекор шам, ҳамаи шумо дар ҷавоб метам. Нами саҳар ба намози бомдод иқа вақт буд, барвақттар буд. Ман якчанд комментария дар ҷавоб додам, мондагиотонда ҷавоб надодам. Камтара кор дорам, корома тамом кунам. Ҳатман ман ҳамаи саволҳои шумо дар ҷавоб метам. Ҳамаи шумо дар раҳмат як бори дигар барои ин қадар мара дастгирӣ кардантон, азизони дилам. Тамошо кунед. Дига намегӯм лайк бон. Дига намегӯм ки лайк монем, ки мегӯяд лайка талбидестай. Хай тамошо кунед, дастгирӣ кунед, азизони дилам. Фақат подписчикҳои худам, фақат одамоида, ки каналам маҳқул мешавад. духтарои хушрӯи ман Ясамина бурдум, ренгин кардам. Биниша гуфтан худора шукр созай. Я ренгин 100 сомон. Да қараболо 100 сомон будай. Ду парафай, ду тарафай, чиям халия гуфтан 100 сомон да кадан. Иша пешаи оператсияш да бухтар када будан 50 сомон. Омадему ҷай бозор яда чӣ гирифтум. Тухм гирифтум духтаро. Тухм 40 сомон. ва Ясамина 2 дона нони бозорӣ гирифтум. Мулоимак. ҷада боша, не хеле пичина дӯст медорад, пичинаш гирифтум. Не пичина худам дӯст медорам, хеле гирифтум. Не хеле қандаш гирифтум. чизои донадор мумкинаш нестай, баъд чизои чизаш гирифтум да. Мехра ком хеле, ӯ як бульёни холӣ мехра беқувват мешава охир. Бахчаи хелео гирифт. Ира ки дод? Ира духтур додакаш. Ҳоз бестаку. Иҷа пачка сосискаш гирифтум, канадский 33 сомон. бо духтаро чӣ гирифтум? 7 дона бананаш гирифтум. Банан 5 сомон. 7 донаш гирифтум. 35 симба. Не хеле пичинаш мефора, хелеш гирифтум. чизеро ки мехра, ҳамун чизош тамом шида будан гирифтумш.
خیلی تخمه همه میخوره. اینجا با دخترها چی گرفتن؟ این چیزا تبدیل قوازای دختر ده خریدم اینا. اینجا 4 دونه نوشکش گرفتم دخترها. 30 سومونده 4 دونه نوشکیچش گرفتم. میپزمش میخوره. اینجا چیه؟ با چی گرفتی یاسمین وقتا؟ خلاص که پول هیچی نیست ایده. میروه یاسمین بخچه یک تاینه خیلی گرفت. سپیچکا و هم خیلی گرفت. جا دخترها با خدمه شوهرم جمع کرد که چی با داده رجدینید من سون روی کردم تو بخته هیچی نخریدی. خیلی کمی با گودک میخریم خودم ده هیچی نگرفته بودم. ایرا باشه با خدمه خریدم. اینا دخترها خشروی من خشروک نشان تونتم. شوهرم گفت چی با تو داده رجدینید بخته هیچی نخریدی. راست دیگه ما چلای کلونی غوصی چی را نغز نمیبینم. بعدم خیلی بیجوتری که سیاه نمیشه و کم خیلی اینکه کوی نیج نیا که نغز میبینم. اینم کمپلکت با خما خریدم. 250 سومون گفت 230 سومون داد. خیلی دختر خیلی مامادان من مبارک شود. رحمت جانیو چه؟ سلامت باشین. نه که دختر من دیدن نه با هنگی دستش مایم. ماما مبارک شود. رحمت جانیو چه؟ نه دو چیز خصوصی شود. مبارک شود توی. رحمت. این دختر خصوصی اسم ماما ما بگه که مبارک شود اینا. ما که خیلی انتازه سماتی سنوسازه سماتی من انتازه اینه ای داده خیلی ماما بانشه میرویم بازار میریم اینه بازار میریم با چی کده میریم با کده میریم با من بازار میریم میایم بالنسه میریم بازار میریم